дӯстони азизу нозанин, салом алайкум. Умедворам хубу саломат ҳастед. Гулдухтарон ва бонувони меҳрубон, ҳамаи шумо ба гумонам аллакай бо ширкати кореягӣ атомӣ шинос ҳастед. Ширкати бонуфузи кореягӣ атомӣ тӯли 5 сол аст ки дар Русия фаъолият дорад. Дар Тоҷикистон расман ширкат фаъолият намекунад, вале занони тоҷик қариб 6-7 ҳазораш дар ин ширкат кор мекунанд. Гулдухтарон ва бонувоне ки дар ҷустуҷӯи коранд, кори хуб, кори осон, кори беҳтарин баҳри шумо дар ҳамин ширкати атомӣ аст. Ва кор дар ин ширкат чӣ гуна аст? Шумо дар ин ширкат бепул обуна мешавед, яъне регистратсия мешавед. баъде ки обуна шудед, ҳамроҳи худ 2 нафарро мебиёред. 2 нафаре ки шумо мебиёред, албатта ки хоҳиши кор кардан дошта бошанд ва ин 2 нафар ҳамроҳи худ боз дигар нафарҳоро даъват мекунанд, ба кор мебиёранд. ҳамин гуна дастаи шумо калон мешавад. Ин ширкат мисли дигар ширкатҳо маҷбур намекунад ки ҳар моҳ харид кунед. Вақте каталог нав шуд, бояд ки шумо аз каталоги нав харид карда бошед. Чӣ гуна ин ширкат ба кормандони худ маош медиҳад? вақте ки ман дар ин ширкат обуна шудам, 2 нафарро даъват мекунам. ин корро ба шумо тавсия медиҳам ва шумо ба дигарон тавсия медиҳед, яъне аз рӯи таблиғ, аз рӯи реклама маош медиҳад. ва хубии ширкат дар чи аст ки вақте ки шумо ба зинаи баланд баромадед, унвон гирифтед, ҳеҷ вақт унвони шумо паст намешавад. вақте ки кор накунед ё ин ки кори шумо суст шавад, маошатон кам намешавад. баъде ки шумо ба унвони мастер баромадед, маошаш аз 100 000 рубл сар мешавад ва ҳамеша шумо ҳамин гуна маоши хуб мегиред. ҳеҷ вақт аз 100 000 рубл кам намегиред ва шумо корам кунед накунед ки шумо ҳамеша ин маошро мегиред, чунки одамои зери шумо, яъне дастаи шумо кор кардан мегиранд ва одамои шумо одам овардан мегиранд. ҳамаи ҳамин нафарое ки ҷамъ мешаванд, ин ба фоидаи шумо мешавад. бале дар ин ширкат маоши хуб мегиред, унвон мегиред, бал мегиред, вале аз ҳама чизи муҳим ки маҳсулотҳояш олӣ аст. ман ҳамеша дар бораи маҳсулотҳои хуби Корея мегӯям ва истифода мебарам ва яке аз маҳсулоти беҳтарини ин ширкат химухим аст ки заноне ки безуҳуриёт ҳастанд, заноне ки фарзанддор намешаванд ҳастанд, заноне ки 7 сол, 10 сол, 13 сол фарзанд надоштанд, ба воситаи маҳсулоти химухим соҳиби фарзанд шуданд. химухим лимфои хунро тоза мекунад. вақте лимфои хун тоза шуд, иммунитета мебардорад ва ҳамин чиз сабаб шуду ҳамон занон ҳомиладор шуданд. ва вақте ки иммунитет баланд шуд, бисёри касалиҳо аз бадан дур мешавад. маҳсулотҳои ин ширкат барои табобати бемориҳои гуногун аст. асаб, псориаз, гепатит С, астма, барои касалии қандро мефарорад, мутаддил мекунад. барои аксарияти бемориҳо маҳсулотҳои ин ширкат фоиданок аст. дар ширкати бонуфузи атомӣ занони тоҷики мо пешсафу фаъоланд. занони Доғистон дар давоми 2 сол, 2.5 сол баъдан даромад ба даст оварданд, вале занони тоҷик дар давоми 8 моҳ даромади хубе ба даст оварданд, яъне маоши гирифтаашон 250 000 рубли русия аст. ширкат ба кормандони худ намегузорад ки маҳсулотҳояшро маҷбурӣ бурда ба дигарон тавсия диҳанд, рекламаи зиёд кунанд, чунки аллакай ин ширкат харидорони зиёд дорад, аз маҳсулотҳои хубаш боварӣ дорад. дар ин ширкат кор кунед, ба зинаи аввал бароед маошатон аз 100 000 рубли русия сар мешавад, ба зинаи дуюм бароед аз 250 000 рубли русия сар мешавад. чӣ қадар маошҳои калона? дар худамон касалиҳои пӯст зиёд ҳастанд. аксарияти ҳамин беморон ба воситаи маҳсулотҳои анамин ширкати атомӣ, ширкати кореягӣ худро табобат карда истоданд ва боз мардони безуҳуриёт ба ин ширкат зиёдтар муроҷиат мекунанд барои маҳсулотҳояшон. чанде пеш бо апай Гулҷаҳон ман ҳамсӯҳбат шудам, дар бораи кор, дар бораи ширкат пурсон шудам. бовар кунед, маълум аст чӣ қадар корашонро зиёд дӯст медоранд. бо яками ҳавову ҳавас дар бораи ширкат гап задан, чунки аз кори худ апай Гулҷаҳон розӣ ҳастанд. ростӣ нақл карданд ки дар чандин ширкатҳо пештар кор мекарданд. ҳамаи ҳамон корҳое ки кардагӣ буданд дар дигар ширкатҳо, ягонташ имрӯз ба ширкати атомӣ намебарояд. худашон гуфтанд ин суханҳоро. мегӯянд ки кор дар ин ширкат осон аст, маоши хуб мегирем,
غیر از این مجبور نمی‌سازد شرکت که محصولات‌ها را برده به دیگران رکلام کنیم تا که خرید کنند و همچنین محصولات‌های این شرکت طبابتی است با تمام کسلی‌هایی که هست فایده می‌کند. شرکت عادی نیست، شرکتی با نفوذ شناخته است. کارمندان، دسته‌شان، گروهشان همه‌شان انسان‌های خوبند. میگویند مثل یک عائله هستیم. با آقای گلجهان هم خیلی ما صحبت کردیم که خودم نیز شوق زیاد پیدا کردم تا که آبونه شوم در این شرکت. گل دختران، بانوان، نفرانی که در جستجوی کارند می توانید که با گروهی اپای گلجهان به کار بیایید. با شما کار را میفهمانند، میآموزانند، یاد میدهند، به پول شما را در این شرکت رجیستراسیون میکنند، کمک میکنند، یاردم میکنند که تا که شما نیز در این شرکت کار خود را پیش برید و به زینه‌های بلند رسید. کار در این شرکت قین نیست. کسانی که کار میکنند خواهند که درآمد علاوه‌ای داشته باشند، شما نیز میتوانید اعضا شوید. دیگر معلومات های در کاری و علاوه‌ای را از اپای گلجهان پرسان شوید. باور دارم که همراهشان هم صحبت شوید، شما نیز حلاوت میبرید.